на устал, термекс, ҳоҷатхона ва сохтмонҳо дӯстони азиз дар авҷанд дар ин шаҳри Ваҳдат. ва ин знакро дидед? инам аз 60 зиёд мумкин нест дӯстон, худатонро эҳтиёт кунед. Аз пеш мо дорем дарвозаи Ваҳдат, дорухона дорем. Ана дар инҷоям Ваҳдат будааст. офарин. Касе Ваҳдат меравад, ина мо рафтаистем. марҳамат биёед. кохи маърифат. ана инҷа бинои ҳизби халқи демократии Тоҷикистон. Спитаменбанк дорем дӯстон. ана дӯстони азиз дарвозаи Ваҳдатро дидед? либосои кӯдакӣ как раз худи шефиш буромадеста. диден шефи магазина? майдак давидеса. ана FND дорем инҷо. во ин чӣ бошад? BMW. ана М ходохона изи. ва ана ин бинои ҳизби халқи демократии Тоҷикистон. изгоҳи гардиши фурудгоҳ. повороти аэропорт. ана он бинои сафедро дидед? ваям дар ҳолати ба хок яксон шудан аст. мисли нарху навои Султони Кабир аст. кранро дидед? дар он боло кани нигоҳ кунед. Тоҷикистон ба пеш. ана ин тарафам нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дорем. аз анамин битончаҳое ки мондаанд дӯстони азиз ҳеҷ вақт нагузаред. дӯстони азиз хотиррасон мекунем, мо Ваҳдат рафта истодаем. имрӯз 22 март. камазаби ай пеш мегзарам меларзи. ана 7 километр омадем. инҷо 9 километр. мо 7-ро гузаштем. ана Муҳаммад МФС. ана нуқтаи сӯзишвории Benz Oil. роҳи сафед ба мо мегӯянд дӯстон, знаки аз 80 боло зиёд наравед ки ҳатман дар ҷарима бо худатонро олуда накунед. ана камераро дидед? ҳатман инро дар назар гиред. ҷаримааш 390 сомонӣ будааст. ана инҷа тезгар шурӯъ мешавад. светофор 160 минут. ки дид дӯстон? Соро Oil, Eco Oil. ана Моинкаш дӯстони азиз. он тараф боло роҳатӣ меравем. чанд қадар мо аз Мавлавӣ тамошобин дорем дӯстон. Сафар Oil дӯстон. барои чӣ дӯстони азиз аввал тартиботи ҷамъияти кам вайрон мекарданд ҷавонон? барое ки аз 80 зиёд наравед дӯстон. инҷаам камераи назоратӣ дорад. камонгарон дӯстони азиз, мо даромадем. ана бо дорем нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ Ҳулбук. ин номи нав. баҳор, деҳаи баҳор тарафи рост. оромгоҳи баҳор дидед? гиё меҳмонхона, тарабхона. дар даъни касе шикамаш дар кад чи? бо Kimchi Oil нигоҳ кун. Нур Oil. ана Роми дарвоза. Нур Oil боз дорем. ҳамом дошта, сауна дӯстон биёед ҳатман. ана сохтмон. ана кофарниҳон дӯст. ана мемоз бояд 45 тонна мебурдааст. раҳмат. стоматолог дошад дӯстон. баъд аз ин бисёри бад чормаш шикаста бошад, ҳатман дар назар гиред ки инҷа стоматолог дорад. ва дар ҳар як бинои хеле баландошона якта дорухона бошад. қисмҳои эҳтиётӣ. чораҳа агар рост равем Андигон меравем, тарафи чап равем бозори боло меравем. коллеҷи омор дӯстони азиз, бачаҳои территория равем. ани ин нигоҳ Тоҷик Содирот Бонк. бозори боло мегӯянд аз ҳаминҷа шурӯъ мешавад, мешинанд тарафи Садбарг, ҳаминҷа мефароянд, аз Садбарг дар инҷо мефароранд шуморо. ҳатман ҳамин мағоза як бор нахаридам, биёед нарху наворо бубинед чӣ хел нарху наво аст. коляска ҳама чӣ дорад, хадунок ҳам доранд. назокат, толори арӯсӣ, даромадгоҳи бозор аз анаминҷа сар мешавад. шалғам ҳам дорем, лаблабу бошад. ва моҳӣ дорем. анаминҷа бӯи ҳамин моҳӣ омада истодааст. ширхоргоҳи кӯдакистони рақами 1 лола. 12 зиёд аст дӯстони азиз. нигоҳ кунед, рақами телефон метавонед бигиред, занг занед, нарху наво бипурсед, фурӯши хонаҳо. инҷа партовгоҳ дорем, дар лаби раҳ будааст. ин чӣ хела ки дар лаби раҳ партовгоҳ нитои мошино мегузаранд, партовро зер мекунам. салом дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо Ваҳдат. имрӯз 22 март, як рӯз пас аз Наврӯз ва 2 рӯз пас аз Ид. ҳозир мебинем ки дар Ваҳдат чӣ аҳвол аст. меравем ҳайкали модарро мегирем ва бозори болое ки шумо дар комент бисёр нависед. мо аз Садбарг раҳкӣ кардем ба сӯи Ваҳдат. ба шумо тамошои хуб, ба мо роҳи сафед. ана дӯстони азиз, мо буромадем, инак аз Садбарг меравем. хеле ки дида истодаед, ин бинои Вайкики, Спитаменбанк.
امروز 22 مارت از دوستان عزیز اینک میبینیم که راه چه احوال دارد و شهر وحدت بعد از این قدر ایده ها چی میرم چی احساس میکنیم. طرفی چهاردوم رفته ایستاده این دوستان. اینجا رو دوستان عزیز شاه منصور سکای رزیدنت گرفته است. اینک سه چهارم آشیانه رو ساخته ایستادن. 22 کران ها با فعالیت شروع کردن از سحر. برای که بعضی وقت جاهای تعمیر میروند هم خیلی بنا میسازن. ساعت 12 یک شب هم کار میکنن. اینک اید که بود همین روز شروع کردن. نگاه کنید زوم لیون. اینتلکت میگوید که مرکز آموزشی میتونید از همینجا بیایید فرزندانتان رو داخل کنید. برای آنکه خیلی جایها خیلی خوبند. در خانه 2 ماه درس دادم هیچ نه، 1 ماه اینجا میخونم خوب میشن نصیب شد. برای که ای پدر نمیترسنده از اینجا میترسن. کنی بینیم این چی؟ مرکز سودای اویلوی. دیده؟ لباسای کودکی как раз خودش شفش بر اومده است. دیدن شف مغازینه ما اداک داویده است. راه از چهاردم تا سادبرگ خیلی زیبا شده است، مثل کوچه‌های نیویورک، لاس وگاس. لاس وگاس نه اینقدر مونا نیست، تو که فقط نیویورک. انا افندی داریم اینجا. یه وقت با ما افندی میگفتن، اینجا уже ما خواخونه اش برآمده است. وا این چی باشد؟ BMW. شف بروما دیدی؟ شکمش گشنه افندی میدروه. انا ام خودخونه ایزی. خروتاب خونه داریم و میرم. انا دوستان این بینای کبوت رو دیدید سازیدن، یعنی که تالکو شدگی این طرف بازی میرویم مسجد شاه منصور. خیلی راه پروبکا است، تنبه است. اید است هر کس خونه میرود قشلاق خبرگیری پدر و مادر خویش و توارون و فردا که روزی کاری از بعضی کارخانه ها اینک بو برمیگرده، ولی سرانو تنبه است. انا ایستگاه بیمارخانه یاری تعجیلی در اینجا سکاری بنیسه است. او اتوبوس 8 باشد. انا دوستان عزیز از در حال پیش میکنم میبینیم مسجد رو. کنی مسجد اون مسجد رو دیدید؟ اوه انا سازیدن بینم. باز میخونیم تالکو. اون تالکو. و انا این بینای حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، حزب راهبر خیلتون، مهمانخانه خیلتون. خیلی درونش در اومدگی یک بار خیلی زیبا است. اینجا فوتوسسی هم عروس و داماد ها می اومدن یک وقتو. و انا اینجا شروع می شود زیباگی این طرف. ایستگاه گردش فرودگاه. اوه پاوروتی ایرپورت. انا اینجا رو دوستان دقت اندیشید. از دودومش گذاشتیم. انا طرفی فرودگاه دوستان. بینای درو شوروی کبوت‌ها حال 12 آشیانه ایستادن. ولی انا اینا خیلی زیبا ساختن. از 4 طرف یا خیلی بنا. مرکز سودا سوپرمارکت داریم اینجا. انا دوستان عزیز یک چیز دیگر رو با شما میخواستم و انیق کنم. اون بینای سفید رو دیدید و هم در حالتی با خاک یکسان شدن است. پنجره رو گرفتن ولی این در تاریخ میایسته دوستان عزیز. حتما این نوار رو با خود سیف کنید که آینده این لازم می شود. دوشنبه روز از روز دیگر گم شده ایستاده است. اینجا پیمانه مرکزی سودا دوستان. اینجا پچکوهای گازی و مسلینی پچکو گیم در اینجا خیلی ارزان. یک روز اومدم نرخ و نوارش رو دیدم، مثل نرخ و نوای سلطانی کبیر است.
глобуси сеюм баз дӯстон. ва ана ин бинои сеюм базе ки хеле шуд, ин як 20 сол шуд инҷоро сохта истодаам, сохта будам. ва ҳамин хеле бо давом додан ин биноро. тамомо тарафи 7 километр рафтасе. аз тарафи чап дӯстон дорем мо қабристон оромгоҳи сеюм баз. инҷоям ҳозир чапа карда истодан худшро навор мегирем бо формати 4К ва 60 кадр дар як сония. ӯ рӯз омадам хеле уже биноро чапа кардан, трезо набудан. панҷара гирифтан тунукагӣ. о кранро дидед, о дар ун боло кани 10 кадр кune успеҳ накардем. дар вақти шӯравӣ анам инҷа больницаи централни буд. ана инашам аз ёд набарорем, инашам гирем дӯстон. ана он тараф тахтача, бассейн ҳавзи тахтача аст. ин док, легендарни док. ана ин бинорам набуд. як 6 моҳ пеш ҳамин набуд. 6-7 моҳ пеш. инак нигоҳ кунед, уже 6-7 ошёнаашро тамом карда. фурӯши хонаҳо, рақами телефонашро павза карда бинед ва нарху навоашро ҳатман пурсон шавед дӯстон. орио заправка. фурӯши нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ. аз ин тараф чӣ дорем? биноҳои нав, инро ман нав дидам дӯстон. офарин. бикунед, сохтмонҳо дар авҷанд дар шаҳри Душанбе. бовар кунед, 1-2 сол инҷоро шинохта намешавад. ана инҷа Тоҷикистон ба пеш нависад, мармарӣ. нигоҳ кунед ки ҷои ба Тоҷикистон ба пеш буд. сухани беҳтарини ҷаноби олӣ гуфта буданд. нигоҳ кунед, дар вес ҷаҳон ин паҳн шудааст. нигоҳ кунед, Тоҷикистон ба пеш. ана ин тарафам нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дорем. чӣ бошад? номаш надидем дӯстон, вале анинашам номаш МФС карочи дӯстони азиз. ҳамин хел қабул кунед. 24 соат автомойка дорад. анин биноҳоям аз даврои шӯравӣ дӯстони азиз. 7 километр омада истодаем дӯстон. аз ин тараф воли сохтмон нест. он бинои зарро дида истодаед, он бино буд. ана инаш мактаб ба фикри ман. аз анамин битончаҳое ки мондаанд дӯстони азиз ҳеҷ вақт нагузаред. светофор, чароғаки роҳнамо ҳаст, барои ки бисёре дар ҳамин ҷо хеле фалокатҳо бисёр дида мешаванд. ана ин 7 километр ин бинои мағозаи фирӯз буд, як вақто легендарни дар анамин бино. ва ин бинош хеле истиқоматӣ ҳаст, ягон мағоза надошт. ва ана ин чилчинор як тарабхона буд. ҳолиам чилчинор бошад намедонем. неози ҳама формула шудаги дӯстон. ба ягон таи шумо тавсия намедиҳам. қурутобхона. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, мо ваҳдат рафта истодаем. имрӯз 22 март. ин тарафан сохтмонҳо дар авҷанд. офарин. камазаби ай пеш мегзарам, меларзе. ва ана омадем ки ҷо инҷа жигулӣ буд ба фикри ман. автосервис да КВД. узри зиёд дӯстон, хато кардам, унҷоашро бинависед чӣ буд, вале мо ани инҷа буд аз жигулӣ. ку стар аст, не рад аст дӯстони азиз. хонаро фаромӯш мекунам, хонаи ҳамсоя медорам яхе вақт. узри зиёд. ана жигулӣ автосервис. станция технического обслуживания жигулӣ. ана 7 километр омадем. ин бино аз даври хурдиам ҳаст. ёвар мағоза дорад, мағозаи хӯрокворӣ дӯстон. ана сардхона, инҷа холодильник дорад. ана 7 километр бозорчои як ошёнаш. узри зиёд дӯстон, ташаккур. инҷо 9 километр, мо 7-ро гузаштем. стар аст, нерад аст, боҳони ман ҳамин. унҷа чӣ бошад кани инҷа ҷуҷабирёнро бинед, буш омада истодааст. ҳамаи ин ягошиёно оянда аку иноя мешикананд. ягон ана Муҳаммад МФС тестайёр 9 кеме дидед, 9 километр бозори торт
бозори торт будааст дӯстон. Ана инҷаам оромгоҳ боша. Инҷаам оромгоҳ дӯстон, оромгоҳи 9 километр. Ана дӯстони азиз, мо чорраҳаи 9. Аз пеш мо дорем дарвозаи ваҳдат. Он тараф ҳам чӣ бошад бинависед. Дорухона дорем. Ана дар инҷо ҳам ваҳдат будааст. Офарин. касе ваҳдат меравад, ина мо рафтаистем. Марҳамат биёед. Аз инҷо дар тамоми самти ҳамун тарафе ки мо меравем маршрут меовед, яъне ки такси маршрут. Ана дӯстони азиз, дарвозаи ваҳдатро дидед? Инак ба он со рафта истодаем. инҷо терминал кардагина, терминали калон ки аз он тараф мебиёд, дигар мошинои бисёр баланду яъне ки кӯҳна бошад дар ҳаминҷо нақсар аст. Бимонед ва баъдан ба шаҳр вуруд шавед дӯстони азиз, ки бо хай гуфта намешавад. қонуну қоидаҳои бо шаҳр дигар худашро дорад. Ана нуқтаи сӯзишвории Benz Oil. Ана вурудшавиашро роҳи сафед ба мо мегӯянд дӯстон. Инак рафтем. МФС бо яктаи дигар. дӯстони азиз, ҳамино аҳамият доред ки аз 80 знаки аз 80 боло зиёд наравед, ки ҳатман дар ҷарима бо худатонро олуда накунед. ана камераро дидед? ҳатман инро дар назар гиред. чӣ ба вай ҳуқуқ дошташ моро навор гирад, мо не. дӯстони азиз, ҳатман дар назар. ана мо мақсад теппаро ёд кардам. дар шаҳр бовар кунед хок нест дигар, ҳама бетон шудагӣ. насиб бошад ваҳдат борасам, ҳатман хокро буса мекунам. имрӯз ҳаво хеле тағйирёбанда аст. саҳар каме борон зад. боғро бубинед, боғи олучаву зардолу. инҷа кам аст кранҳо. чӣ бошад? шумо дӯстон ҳам инро аҳамияти чӣ биноҳоро мегузарем, чӣ мағозаро, ва ҳам ҳаворо бинед чӣ хел зебо. ин хеле ҳаво фақат дар баҳор мешавад. тобистон дигар абр кам дида мешавад ва дар тирамоҳ ин хеле абр нест дӯстон. фақат дар баҳор аст. знаки нефтяник нигоҳ кунед. ана инҷа нефтяник дӯстони азиз. ван ин знакро дидед? инам аз 60 зиёд мумкин нест дӯстон. худатонро эҳтиёт кунед. аҳамият диҳед дӯстон, ки инҷа вақте ки знак бошад, ҳатман камераи назоратӣ насб кардааст. автомат ҷаримааш 390 сомонӣ будааст. дидед? ана мин турби зардро дида истода, ин турба мегуфтанд, морам дар ёдамон ҳаст. ана инҷа тезгар шурӯъ мешавад. тезгари боло. ана дӯстони азиз, тезгари боло. светофори 160 минут. ки дид дӯстон? и даҳшат. бовар кунед, ин навор дар таърих мемонад. светофори 160ро ки дидааст? бинависад дар зери коммент. ана дӯстони азиз, инҷа ҳам ина МФС, Soro Oil, Eco Oil. ана моинкаш дӯстони азиз, он тараф боло роҳатӣ меравем. заврои ҷанг дӯстони азиз, ҳамин хел ваҳдат як хонаи амакӣ доштем мерафтем. бовар кунед, анамин раҳҳоро ёд мекардем. та ёдам ҳаст лаблаби ҳаминҷа ин оли арча набуд, фақат тут буд. ҳозир арча шинондаам. инҷа мавлавӣ дӯстони азиз. касе аз ин ҷо бошад, ҳатман бинависед, ки аз ҳамин ҷое мо бидонем ки чанд қадар мо аз мавлавӣ тамошобин дорем дӯстон. ана мавлавӣ. ҳозир дӯстон мавлавӣ тамом мешад, кирпични шурӯъ мешавад.
ана дӯстон, аз кирпишни ноҳияи рӯдакӣ тамом мешавад ва аз кирпишни он тараф шаҳри Ваҳдат шурӯъ мешавад. Бале, офарин. Бо як нуқтаи сӯзишворӣ дорем. Ани инҷо Сафар Ойл дӯстон. аз анем инҷо дӯстони азиз, анем инҷа Ваҳдат шурӯъ шуд. Ана нигоҳ кунед. Ҷамоати Баҳор. изгоҳҳои давраи шӯравиро бинед, чӣ хел зебо. Шамол намебарад, ҳозираша шамол мебарад. барои чӣ дӯстони азиз аввал тартиботи ҷамъиятӣ кам вайрон мекарданд ҷавонон? Барое ки изгоҳҳои бетонӣ буд, ҳеҷ чизро шикаста наметавонистанд. Инак тунукагӣ, тирезагӣ монданд. Хай, конечно, такя мекунӣ ки мешканад, бечори кӯдак дар бало мондагӣ. Акун ман ҳамашро дуруст намегӯям, вале баъзеаш ҳаст ки нохост мешавад дӯстон. Нигоҳ кунед теппаро, гулзор, дарахзор, алафзор, сабза. ана бо як нигоҳ кунед. Аз 80 зиёд наравед дӯстон. Инҷа ҳам камераи назоратӣ дорад. ҳатман аз худатонро эҳтиёт кунед. Баракати худатонро ба каси дигар натиҳед. Асос кӯтоҳ гап мезанем дӯстон. ҳаққи фарзандоне ки шумо бояд бибаред, таъмин кунед, дар як каси дигар метиҳед. Чӣ лозим? ҳара ҳам эҳтиёт кунед, ҳам ба бехатарии худатон хеле хуб аст. ан инҷа чӣ аст? хонда натонистам. ана қишлоқи камонгарон дӯстони азиз, мо дар омадем. ан инҷа камонгарон шурӯъ шуд. ана дӯстони азиз, ан унҷаро дидед? Балисаи мачитон, яъне ки туберкулёзни синни боло меравем. ана михел анин ҷои мачитон. ана бо дорем нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ Ҳулбук. О, ин номи нав. Ҳулбук. Нигоҳ кунед, бензин 980, 940, 92, ДТ 950 ва газ 510. кани бинед, нарх ҳамин хел бояд бошад. ҳай, электромобилҳо зиёд шуданд, дигар бояд бензин арзон шад, вале чаро арзон намешавад? оли аз 2 соли дигар ба фикрам ҳамин нархҳо месанбад, бар замин мезананд. ана дӯстони азиз, бӯи дарёи Кофарниҳон омада истодааст. Хариб омада истодаем. ана дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Баҳор, деҳаи Баҳор тарафи рост равон мешавед. деҳаи амҷа шурӯъ мешавад, синни поён дигар давом мегирад баҳор. ана оромгоҳ. ӯзи кани бинем оромгоҳ номаш чист? Оромгоҳи Баҳор, дидед? ана нигоҳ кунед, шефи оромгоҳ биромад. нигоҳ кунед, машқ карда фуромадеста. давом медиҳем дӯстон. хай, инҷа ҳам як марказчаи деҳачаи хеле зебо кардан. ана он тараф Баҳор аст. гиё, меҳмонхона, тарабхона. Сафар Ойл. во, инаш бо чӣ ойл? намедонам. ойл меравем. Нефтогаз. оҳ, дадани касе шкамш дар кад шуд. ана ҳамун бино аз ки микай мешиносам, бо акси ҷаноби олӣ мегуфтанд ин доми афғоно, яъне ки инҷа афғоно бисёр буданд. ина гӯзи намедонам. дӯстон бинависед, кани бо чӣ шудааст? барое ки як соли гузашта бисёрашон рафтанд аз Тоҷикистон. чӣ шуд, чӣ нашуд, нависед дӯстон. бо кимчи ойл, нигоҳ кун. Нур ойл. ана ку даромаданашро дӯстони азиз, дигар ман аз ду тараф намегирам навор. худатон бинед, даромадани Ваҳдатро бояд мо бо тамоми нозукиёяш. ана Роми дарвоза. Нур ойл боз дорем. инҷа 940 будааст, дидед дӯстон? инҷа 980. ана дӯстон, инҷа мо медонед
маркази савдо дорем, кушода бошад. Як навори дигар гузашта дорам, шабона буд дӯстон. Кор намекард ба фикри ман. Ина хай нависед. О, ҳамом дошта, сауна дӯстон биёед ҳатман. Ва касе омадааст бинависад канед чӣ сатҳи сифати вай дорад. Анон чӣ бошад? Аммо мебинем алмос тарабхона гуфта буданд дар комент, дар навори гузашта буд дӯстон. Во ана сохтмони нав дӯстон. Кани бинем мағозаи хӯрокворӣ будааст. Хиёл кардам фурӯши хонаҳо. ана дӯстон омадем. Онамуҷа IBT 24 бояд болои бино ба навистагӣ бошад. бале танба ҳаст дӯстони азиз. даромади ваҳдат пробка хеле ҳаст. 1-5 дақиқа аст ки хариб гӯем дар танба истодаем, вале то даруни ваҳдата равем ҳатман бо мегем чанд дақиқа мо дар танба истода будем. офарин шофёрҳо, бовар кунед ронандагон ин қадар асаби мустаҳкам доранд ки дар ин пробкаҳо сабр мекунанд. ана кофарниҳон ин мост дӯстони азиз, ин мост бояд 45 тонна мебурдад. аз 45 тонна зиёд узе ин стандарт узе намешавад. дар стандарти ин мост ана мо дарёи кофарниҳон инҷа агар натонем сурати навор гирифтан анамин дарёи кофарниҳон даромади ваҳдат. ана дӯстон мо аз тарафи чап чӣ дорем? маркази савдои фирӯз. ана мо ҳайкали модарро мо мақсад доштем бигирем. ана ҳайкалҷони модар. раҳмат. стоматолог дошад дӯстон. баъд аз ин бисёри бад чорма шикаста бошад, ҳатман дар назар гиред ки инҷа стоматолог дорад. амонатбанд ҳонор мағозаи фирмини Абубакр. бояд дар ҳар як бинои хеле баландошона якта дорухона бошад. қисмҳои эҳтиётӣ, фурӯши хонаҳо. Анин бино ҳамаш дар таърих меистад дӯстон. нигоҳ кунед, инҷа буданд биноҳое ки якошона, сеошона ба хок яксон кардан ва ана ин ба фикри ман озим бинем милисахона бошад. ана милитсия. ана чораҳа омадем. чораҳа агар рост равем Андигон меравем, тарафи чап равем бозори боло меравем. ан инҷа бинои ҳизби халқи демократии Тоҷикистон. Спитаменбанк дорем дӯстон. ҳама чиз барои хона. коллеҷи омор дӯстони азиз. инҷара мо дар ёд бошад гузашта сол навор гирифта будем, шабона доштем. ина идгардак рафтасан. бачаҳои территория равӣ. чароғаки раҳнамои мо инак зад ва 37 сония ба мо доданд. чаро? дидед чӣ сохтмонҳо чанд қадар мондааст. навори дигари хати дӯстони азиз, силкашро зери ин навор мемонам ва муқоиса кунед. اون طرف گفتم چهارراه، اون طرف اندیگان میرویم، این طرف بازار بالا. ما از بازار بالا میرویم برای که یک برادر ما رو انتظار است. چراغا که راهنمای ما 21 ثانیه باید بیستیم. انا ساختمان ها رو بینید. اینش قریب تمام شده است. انا دوستان عزیز، اینک ما تاب میخوریم طرف بازار. بازار بالا نه که؟
ана бозори боло хай ин биноро дӯстон ман намедонам барое ки бинависад касе ёфт бинависад о инҷоша надидам дар ҳақиқат ву тарабхона мағоза ани ин чӣ бошад чӣ мешуда бошад бачаҳо нависед ани ин нигоҳ тоҷик содирот бонк дӯстони азиз бовар кунед ин ваҳдат ҳам 1 сол 2 сол ин хеле мебинед вале тамоман дигар мешавад барои ҳамон ин наворҳо зангуларо зер кунед то наворҳои ояндаро ба шумо хабар диҳад дӯстони азиз бетараф набошед ин якум о танген дар инҷа дидам офарин такси 60 ана шурӯъ шуд бозор дӯстон душанбе сити харидорем ана бозор шурӯъ шуд мағозаи хӯрокворӣ тамомин центр маркази савдо аст ин ном надорад тарафи бозори боло рафта истодаем дӯстони азиз тисел дорем ки ҷойда бигем ака мефурӯем ҳамҷа фурӯем ба шумо муваффақият инак дӯстон бо аними такси омадем миннатдор хеле ором ва хуш овардан ташаккури зиёд ана ку бозор шурӯъ шуд дӯстони азиз ассалом ва кемри дуро бубинед дӯстони азиз нишони тоҷикистон дар пушташ задааст автобуси инам маршруткаи ваҳдат садбарг хай меравем аз он тараф мегузарем мо анем инҷоро дидед дорухона де сафед аст орухонааш хай канда аст авиакасса дорем ҳеквижн дорем дӯстон ва молҳои рӯзғор кондитсионер метавонед аз ин мағоза бигиред ҳатман ин мағозаи хеле арзон аст ман медонам ана инҷа бозор аст дӯстон хай ози пешеходро мегузарем пешеходро аҳамият медода бошанд намедода бошанд о тефал дорем ҳеквижн скутерҳоро бинед аз анем инҷа дӯстони азиз бозори боло мегӯянд аз ҳаминҷа шурӯъ мешавад мешинанд тарафи садбарг ҳаминҷа мефуранд аз садбарг дар инҷо мефароранд шуморо ҳамин мағозаро дидед ҳатман ҳамин мағоза як бор нахаридам биёед нарху наворо бубинед чӣ хел нарху наво аст ман аз ҳаминҷа кондитсионер тобистон гирифтам ва печкаву холодильники яхдон ҳама чи аз ҳаминҷа гирифтам як бародари хеле наздик аст вале арзон фурӯш аст хеле скутерҳоам дорад баллони газам дорам пропан барои кӯдакон коляска ҳама чӣ дорад хадунок ҳам дорам дар шаҳри ваҳдат дар бозори боло ҳузур дорем инак як камтар навор мегирем пеши бозорро ва тарафи ҳайкали модар меравем ва унҷоро як навор мегирем ки аз соли гузашта навор доштам зери ин видео силкаашро мемонам мухоиса кунед ана ин бозорчаи болои шаҳри ваҳдат гӯя мешавад ин маркази савдои табассум нигоҳ кунед чӣ дорад инҷо назокат толори арӯсӣ даромадгоҳи бозор аз анем инҷа сар мешавад пушти ҳаминҷа роҳ аст таги анемин банер ва немихел он тараф гӯем парк дорад ва анемин бозор ҳама чӣ дар инҷо ёфт кардан метавонед бо нархи арзон матто гилем хай арӯс мебиёд ҳамҷа худашро хушу мекунанд меравад ҳамин қадараш бас дигар ҳама чӣ ёфт мекунед инҷа маршруткаи ваҳдат ва садбарг ва ин инҷа мағозаи техникӣ аз анамин маркази гуфтем бозори боло он тараф меравем чиқа дидед ина инҷа сартарошхона дорад ва авиакасса дорад метавонед чиптаҳо биёед аз инҷо фармоиш диҳед барои худатон ани инам як здания хеле зебо гӯемам мешавад барое ки маркази савдои ба фикрам мебелам дорад инҷо инҷа таксиҳо каниша усу мерем рафт шалғамам дорем лаблабу бошад ин тараф ҳам нигоҳ кунед дорад ҳама чи
ва сохтумонҳо дӯстони азиз дар авҷанд дар ин шаҳри ваҳдат дар бозори боло нигоҳ кунед. Ино набуданд, ҳоли навори гузашта зери ин навор силкаашро мемонам. Бибинед ва муқоиса кунед дӯстон. На устал, термекс, ҳоҷатхона. аз тарафи чап чӣ дорем дӯстони азиз? Арзон ваҳдат дорем. олами кӯдакон. ҳама молҳо 10 сомон, 20 сомон, 30 сомон дӯстони азиз. Дидед? Мастер сохтмон, масолиҳи сохтмонӣ ва фурӯши хонаҳо анем инҷа дӯстони азиз. Бубинед ана рақами телефонашонро бинед. ҳозир мегирам. ва моҳӣ дорем. Анем инҷа бӯи ҳамин моҳӣ омада истодааст. Оҳ. Хай хаб кунам а. Инак самбуса дорем ва ана фурӯши хонаҳои анем инҷа рақами телефонашонро дидед? Мебиёед, занг мезанед, нархи хонаро аз аминҷа мефаҳмед. Мо давом метиҳем роҳро он тараф. ана ақиби бозорча, масъолаи сохтмонӣ. Во светомузикаи ҳарранга доштиянд, дидед? нигоҳ кунед, аз пешқи сохтмон аз 12 ошёна зиёд дорем. олами зардеворҳо ва люкс декор, дорухона дорем. ва инам ҳамаш зардевор будааст дӯстони азиз. он кӯдакистон бошад. чӣ ба? хит кардум. ана олами зардеворҳо дар инҷа ҳам будааст. дар ошёнаи 9 ошёна бошад. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 ошёна гӯяма мешавад дӯстон. чӣ ба издания расм мекунад? рангаш беҳад завқовар аст дӯстони азиз. ин кӯдакистон аст ба фикри ман. ва нигоҳ кунед, маркази табассум дорем, савдо. дидед? дар ҳамин бинои 9 ошёна. давом медиҳем. ана он сохтмонро дидед дӯстон? ва инҷа маълум аст ки бинои кӯҳна ҳастанд. кӯҳна не, мақсад ки аз ино да дида кӯҳнатаранд. инҷа кӯдакистон бошад. ҳа маълумот надорам, инҷа навистагӣ не. ширхоргоҳи кӯдакистони рақами 1 лола. ана атрё дӯстони азиз. бинои зебо будааст. нигоҳ кун. ранги мандарин дорад ин тараф. маҷалла, газет ва мефурӯш. ана ин сохтмонро дидед? фурӯши сохтмониаш нест. инак дӯстон, чӣ хеле дидед? хеле гуногун дигар шудааст. дар 1 сол 2 соли ки навор нагирид. ана фурӯши хонаҳои анам инҷа шаҳри ваҳдат, бозори боло. ана инҷа бинои 12 ошёна зиёд аст дӯстони азиз. нигоҳ кунед, рақами телефон метавонед бигиред, занг занед, нарху наво бипурсед. фурӯши хонаҳо. чӣ ширкати сохтмонӣ бошад? ҳозир мебинем. ширкати сохтмонӣ нанавистаанд дӯстони азиз. хай намедонам. давом медиҳем. баъд ин бинои кӯҳна, намихали бинои гуфтем ку апелсиновӣ. нигоҳ кунед чӣ дорад. алиф дорад. алиф бонк. тоҷик матбуот дорем. хай ин тарафаша навор намегирем вая. технолюкс дорем. тарафа намедонам чӣ. почтаи тоҷикистон дорем ин тараф. актив бонк дорем. бонки имон интернешнл дорем. шарбо. техникаи маишӣ. давом медиҳем. инҷо партовгоҳ дорем. дар лаби раҳ будааст. ин чӣ хела ки дар лаби раҳ партовгоҳ нитои мошино мегузаранд. партовро зер мекунам. хай гиран ягон тарафи дига кунам, хуб мешавад. сохтмонҳо. дидед? мо аз он тараф бозори боло омадем дӯстони азиз. инак бо як навори дигар ҳайкали модарро, яъне ки муҷассамаи модарро мегирем. тамом. худо нигаҳбон.